дар қасри фарҳанги ноҳияи айнӣ бахшида ба фаъолияти эҷодии шоири халқии Тоҷикистон Доро Наҷот бо иштироки аҳли фарҳанг, адибон, омӯзгорон, ҷавонон ва дӯстдорони каломи баде маҳфили адабӣ баргузор гардид. гуфта шуд ки давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди адабиёт ва ҳифзи арзишҳои фарҳангии миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. Зеро тавре пешвои миллат дар яке аз баромадҳояшон таъкид намуданд, миллате ки илму адаб ва фарҳанги воло дорад, ҳеҷ гоҳ аз миён намеравад. зимни ҳамоиш таъкид шуд ки Доро Наҷот аз зумраи шоирони соҳибмақомест ки бо ашъори пурмазмун, ватандӯстона ва инсонпарваронаи худ дар рушди адабиёти муосири тоҷик саҳми назаррас гузоштааст. иштирокдорон аз ҳаёт ва фаъолияти эҷодии шоир ёдовар шуда, нақши осори ӯро дар тарбияи маънавии ҷавонон муҳим арзёбӣ намуданд. хушбахтона мо шоирони хуб бисёр дорем ва ҳар кадом дар сабку равияи худ пораҳои бисёр мондагори шеърӣ гуфтаанд ва устод Доро Наҷот аз ин зумраанд ки тақрибан 50 сол боз шеър мегӯянд. дар жанрҳои ғазал, рубоӣ, дубайтӣ бисёр устодона шеърҳо гуфтаанд ва ин шеърҳо дар байни мардум бисёр маъруф аст. зикр гардид ки эҷодиёти Доро Наҷот саршор аз меҳри ватан, арзгузорӣ ба арзишҳои инсонӣ, эҳтироми модар ва тараннуми фарҳангу суннатҳои миллӣ мебошад. фаъолияти пурсамари шоир ҳамчун адиб, рӯзноманигор, муҳаққиқ ва фарҳангшинос барои ҷомеаи адабии кишвар мактаби бузурги маънавию эҷодӣ ба ҳисоб меравад. осори пурғановати ӯ бозгӯи асолати миллӣ, эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ҷаҳонбинии фаррох мебошад. зеро шоир ҳамеша дар ашъораш аз кӯҳсор, табиати нотакрор ва мардуми самимии Тоҷикистон бо муҳаббати хоса ёд мекунад. дар осори шоир симои падари чӯпон, модари хонабон ва зиндагии воқеии мардум хеле табиӣ ва таъсиргузор тасвир ёфтаанд. Доро Наҷот муаллифи китобу маҷмӯъаҳои маъруфи Парвоз дар шаб, Чароғи чашм, Пайғоми борон, Дарёи бедорӣ ва Нигоҳи сабз буда, осораш бо забони нобу равон ва андешаҳои тоза миёни хонандагон маҳбубияти зиёд доранд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ хонандагону ҳунармандон аз ашъори шоир шеър қироат намуда, сурудҳо бар асоси эҷодиёти ӯ иҷро гардиданд ки ба маҳфил шукӯҳу таровати тоза бахшид.